Чока де қил. Якум дарс чи ай? Мурод. Э, урод. Ноз дорӣ? Надорӣ? Марз, пули ремонт овардӣ? Муаллима, чӣ хали пули ремонт? Хона дар боё саю зада гаролиам. Ман сайрӣ кардам, гирифтам, ки ба хота се мондам. Э, не, се гирифтам. Кун табҷиқ биши яка. Тамом, муаллимаҷон, тамом ина. О, сағиро 5 минут дига монда, ӯз мерем хона. Гӯҳто нахӯрде. Э, муаллима, чӣ тари? Вайрон накун, мегум та. Э, қилдар. Wi-Fi ты по-братски. Бахезм, айҷон. Э, бача, биё бигрезем, ай даст. Қилен чи шумо? Биё бигрезем, як соат хондем, э. Марз, биги чилик та бини. Э, муаллима, биникӯи ман кор дорӣ? Кунат бетамиз. Сабина, чӣ хелай баъди даст мороженое хӯрибрем, а? Мерай хатем, мороженое Марз, мехарем. пули мактаба намеёрӣ. Пага меёрам, муаллима. Ҳозир биёр. Надорем, ай, куҷо меёрам пули мактаба, ай? Биёр. Оҳ, дар падар налат. Шӯха нигоҳ дорӣ, муаллима? Ки зад? Ман набудам, қурбон буд. Хари Ту буди, бақара буги. кундаи ҳаром. Э, чӣ хел набудам, ту ай куҷо дидӣ? Ту буди, ман дидам ба Э, пушти сарам. ман чӣ набудам, ман мекунам, Хебру муаллима. тафшасӣ.